салом ба дӯстдорони ангур ва аъзоёни гурӯҳи пайвандгар. имрӯз 9 май 2025. бисёр савол мешавад. Тақрибан ҳама саволҳо ки ман видео мекунам як ҷавоб аст, як савол аст, ба ҳам монанд. яъне мо пайванд мекунем, мехоҳем сорти худро гум накунем ё ки пайванд мекунем як навдара я навдаига бестад. ман барои ҳамин як видео мекунам ки шумо тамошо карда каме ҳам бошад фаҳмед. аз ҳамин ҷое ки ман ба чилик нишон медиҳам, ҳамин ҷои ғавсӣ ангури пайванд аст, мускати пёстри, дасти рост мускати пёстри аст ва дасти чап сорти пешинаи ангур. яъне имсол мебинем ки ангури пешина ҳам ҳосил додагӣ. шумо аз ҳама беҳтараш ҳамаи навдаро пӯст карда партоед соле ки пайванд мекунед. масалан ҳамин сол хавотир нашавед ки сорти шумо гум мешавад, ҳеҷ ҷо намешавад, аз гуҷое бошад. агар аз поёнам пайванд кунед, метавонед аз решааш як соли дигар мебарояд. ангур ҳами хеле чизи хуб аст, мебарояд ва боло мебаред, мешавад сорти шумо. инар соли меомадагӣ, яъне имсол агар пайванд кардед, ҳамара канда партоед, монед қувват тарафи пайванд шавад, пайванди шумо хуб шавад. ва агар хоҳед ки сорти худатон гум нашавад, соли дигар ранги мамарин мемонед ва ҳосилаш соли дуюм ҳалакай ҳам сорти пешинааш ҳам мешавад. инам дигар ниҳол аст. ҳамин ҷо боло ангури алвика, поёнаш дигар ангур. ва имсол ман аз ҳамин поёнаш навдаи нав мондам, мисли ангури пешина барин, ки ба ман худо хоҳад соли дигар ҳосил диҳад. беҳтараш пайванд кунед, дигарро пӯст карда партоед, пайванди шумо часпад. навдае ки савзи шумо мебинед аз сорти пешинааш аст. ин худо хоҳад солига ҳосил медиҳад. ва қувват тарафи пайванд равад, пайванд часпад. агар хоҳед сорти шумоам яктарафа шавад, соли меомадагии худо хоҳад мемонед, сабз мешавад ва дар соли дуюм аллакай шумо аз ҳарду сорт, яъне ҳам аз пайванд, ҳам аз ангури пешинаатон ҳосил мегиред. саломат сарбаланд бошед. камеам бошад ба фикр маълумот додам ва айни пайванд рафта истодааст. камеам гарм шуд, ангурҳоро кадоме ки пайванд кардааст ё пайванд карда истодааст, сероб кунед ва ҷое ки пайванд мекунед ба ягон барги худаш ё ягон чиз қатъи печонед, болои чиз гармӣ нашавад. аз ҳама намуд қаламча дорем, ягон 10-15 рӯз дига баъд бурда мешинонем. ба ҳар ҳол кадомеде ки қаламча барои пайванд дар кор бошад, марҳамат дархост кунед. саломат сарбаланд бошед ва лайкро фаромӯш накунед.